Ассалому алейкум ҳамҷорони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 27 ноябри соли 2021. Ман барои санҷиш дар ҳамин болои чойлоб, ангури чойлобам ду хуша, якта навай дуртар, сеткада ду хуша ангури нави президентиро мондам ки то кай меистад. Мана як барф гузашт, болош барф задагӣ буд. Баргошо бинед, барго ҳамаш зард шуданд, рехта истоданд. Мана вай тараф баргоя бинед, ҳама хазон шуда истодааст, яъне ки аллакай обдавонияшро, мана хазонҳо дар инҷа аст, обдавонияшро аллакай бас кардагӣ ва ангураш ратҳораш кашо. ҳозир бинед, мана ягон гандагӣ надорад, ҳамин хеле истодааст. Якта нимта мавиз шудааст, якта нимта мавиз шудааст. Мана мавиз шудааст, дидед? Дартҳораш мавиз шудааст. ин ангури сорти президентӣ. Мана ман ҳозир як ду донаша мегираму тоза мекунам, дар пеши шумо мехӯрем ва мебинем ки якташ ғалтид, якташа гирам, ҳозир якти дига гирам. ҳолам турошба сахт истодааст. мана бинед, калон хушрӯи зебо. ҳозир мехӯрем. хунук назадааст, барои чӣ намедонам. Барф буд, минус ҳам буд, лекин бояд халдамо росташро гӯем, қараб мекардагиш камтар шудааст. қарс мекардагиш камтар шудааст, яъне ки камтар мармеладни шудааст. хай қадар ки истодааст, бечора ҳолам ин мармелад нашавад, чӣ кор кунад ина бинед. ман аз ҳамин як сола реша кардагиашро майда як ваҷибаашро дорам ва ба аъзоёни гурӯҳи ангур ва боғ ва дигар хоҳишмандоне ки мехоҳанд онҳо метавонанд аз ман дастрас кунанд. мана дидед, ангури навъи президентӣ, номи аз дигараш японияда баромадаги номаш маникюр фингер. ҳолам қарсас кашодааст. мана ҳола якди дигараш ҳар кани бо камтар истад кани то кам истад. бо ҳамин дар паноҳи худо бошед. мана аз ҳамин ангур харидорӣ намоед. кани бед ман ҳамин зардоши чинда бохӯрам, зардаш чӣ хеле сурх нашудагиашро. иношам ширин будааст. лекин ино успед накардам сурх шаванд. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. ҳолибо наворҳо қизиқаш дар оянда аст.